вазорати умури хориҷии Эрон дар пасманзараи хабарҳо дар мавриди дахолати нерӯҳои Покистон ба Паншер изҳор дошт, ки ҳар дахолати беруниро маҳкум мекунад. вазорати умури хориҷии Эрон бо баёни нигаронӣ ҳамалоти шаби гузашта дар Паншер изҳор дошт, ки гузоришҳои дахолати Покистон дар ин ҳамлаҳоро баррасӣ мекунад. Саид Хатибзода, сухангӯи вазорати умури хориҷии Эрон, гуфт: ҳар дахолати хориҷӣ дар умури Афғонистон, чӣ мустақим бошад, чӣ ғайримустақим, маҳкум ба шикаст аст. ӯ гуфт: Эрон ҷонибдори ҳалли мусолиматомези қазияи Паншер буда, нигаронии нақзи ҳуқуқҳои башардӯстӣ дар минтақа аст. Хатибзода бо нигаронӣ аз гуруснагӣ, қатъи обу барқи мардуми минтақаи Паншер афзуд, ки ҳуқуқи башардӯстона бояд риоя карда шавад. Хатибзода инчунин ҷонибдорони Эронро ба ташкили як ҳукумати фарогир дар Афғонистон баён дошт, ки намояндагони қавму қишрҳои гуногун дар он шомил бошанд.